Салом everybody, дӯстон ва забономӯзони азиз. Дар ин видео тасмим гирифтам ки барои шумо ду луғати серистеъмол ва мухими забони англисиро барои шумо фаҳмонам ва ин ду луғат дар нутқ дар вақти гап задан бисёр муҳим мебошанд ва ин ду то луғат маънои якум ва дуюм доранд. хуб, луғати якум ин ebook мебошад ки аксарият маънои якумашро медонанд, яъне маънои якумаш ҳамчун исм ба маънои китоб меояд. барои мисол ebook китоб. барои мисол I ман have доштан, I have a book, ман китоб дорам. You have a book, ту китоб дорӣ. мехостам ки маънои дуюмашро барои шумо ошкор созам. book ҳамчун феъл ба маънои фармоиш додан меояд. барои мисол to book фармоиш додан. хуб, мисол гуфтем to book a ticket, to book a ticket яъне чипта фармоиш додан. хуб, мисол мезанем I want to book a ticket. I want ман мехоҳам. to book a ticket яъне чипта фармоиш додан. I want to book a ticket. ман мехоҳам ки чипта фармоиш диҳам. ёки шумо зодрӯз доред, мехоҳед ки торт фармоиш диҳед. хуб, шумо ин хел мегӯед I want to book a cake. ёки шумо метавонед бо ин роҳ ҳам гӯед I want to order a cake for my birthday. хуб, яъне маънои дуюми яъне book ин фармоиш додан аст. ва луғати дуюм ин shange мебошад ки шумо маънои якумашро медонед. shange. shange ҳамчун феъл ба маънои яъне иваз кардан, иваз шудан меояд. барои мисол фикрро иваз кардан. change, to change idea. либосро иваз кардан. to change the clothes. хуб, яктон мисол мекунем. фикратро иваз кун. change your idea. change your idea. ёки либосатро иваз кун. change your clothes. ёки мегӯем ки боду ҳаво иваз шуд. the weather changed. the weather боду ҳаво. the weather changed яъне боду ҳаво иваз шуд. хуб, аммо маънои дуюми change ҳамчун исм ба маънои бақия, нездачи мегӯем, ба маънои бақия меояд. барои мисол шумо мағоза рафтед, харид кардед, пулро пардохт кардед, хуб, ва мегӯяд ки here is your change. here is your change яъне маъна бақияи то аст. change яъне бақия, a change мегӯяд ҳамчун исм. хуб, шумо мегӯяд ки ёки ба ман бақия лозим нест. мисол I don't need. I don't need ба ман лозим нест. I don't need a change яъне бақия ба ман лозим нест. ёки мегӯяд ки бақия дар гуҷӯ аст. барои мисол мегӯяд бақия ман дар гуҷӯ аст. савол мегӯяд. барои мисол where is my change. where is my change яъне бақияи ман дар гуҷӯ аст. хуб, яъне ин ду калима якумаш гуфтем book ҳамчун исм ба маънои китоб меояд, ҳамчун феъл ба маънои фармоиш додан меояд. хуб, change ҳамчун феъл ба маънои иваз шудан, иваз кардан меояд, ҳамчун исм ба маънои яъне бақия меояд. хуб, ин ду калимаро омӯзед ва дар хотир нигоҳ доред ва дар комментария якто ҷумла нависед. боқӣ дар амони худо бошед. Take care. Bye.